қувваҳои ҳарбии ҳавоии ҷумҳурӣ аз нахустин нави қувваҳои мусаллаҳ ба шумор рафта, он ҳамсолу ҳамқадами артиши миллӣ мебошад. қушунҳои мудофиаи зидди ҳавоӣ бошад нисбат ба қувваҳои ҳарбии ҳавоӣ ҷавонтар буда, он соли 1994 ташкил ёфтааст. дар натиҷаи ворид намудани ислоҳоти ҳарбӣ ва бо назардошти ҳадафу вазифаҳои ягона, соли 2005 ин ду нави қувваҳои мусаллаҳ бо ҳам муттаҳид гардонида шуданд. ҳайати шахсӣ ва ҳавопаймою чархболҳои ҷангии қувваҳои ҳарбии ҳавоӣ аз рӯзҳои аввали фаъолияти артиши миллии ҷумҳурӣ дар ҳифзи сохти конститутсионии Тоҷикистони навбунёд аз худ саҳми арзандае гузоштанд. қувваҳои ҳарбии ҳавоӣ ҳамчун як қисми муҳимтарини қувваҳои мусаллаҳи кишвар соли 1993 ва қувваҳои мудофиаи зидди ҳавоии ҷумҳурии Тоҷикистон бошад соли 1994 дар тобиати вазорати мудофиаи кишвар таъсис ёфта, мутаносибан ҳар сол рӯзи шанбеи 2 моҳи апрел ва сешанбеи 3 моҳи август рӯзи таъсисашонро ҷашн мегиранд. ҳайати шахсии ин нерӯи мусаллаҳ бо истифода аз ҳавопаймоҳои ҳарбӣ ва чархболҳои ҷангӣ баҳри таҳкими истиқлоли давлатии кишвар, пойдории сулҳу суботи ҷомеа ва дар таъмини амнияти фазои кишвар хизматҳои арзанда менамоянд. қувваҳои ҳарбии ҳавоӣ ва мудофиаи зидди ҳавоӣ яке аз аввалин нави қушун дар тобиати артиши миллии кишвар ба ҳисоб меравад. аз лаҳзаи таъсисёбӣ ин нави қушун дар алоҳидагӣ ҳамчун қувваҳои ҳарбии ҳавоӣ ва мудофиаи зидди ҳавоӣ фаъолият менамуданд. соли 2005 бинобар ислоҳоти ҳарбӣ бо назардошти ҳадафу вазифаҳои ягона ҳамчун як қушун муттаҳид карда шуданд. аз соли 2005 ин нави қушун дар якҷоягӣ фаъолият намуда истодаанд. мутахассисони соҳавӣ барои қувваҳои ҳарбии ҳавоии ҷумҳурӣ асосан берун аз Тоҷикистон ва аз соли 2004 бо теъдоди муайян дар донишкадаи ҳарбии вазорати мудофиа омода мешаванд. қобил ба ёдоварист ки бо дастгириҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва вазорати мудофиаи мамлакат имрӯзҳо дар ҳама қисмҳои низомии қувваҳои ҳарбии ҳавоӣ ва мудофиаи зидди ҳавоӣ шароити мусоиди омӯзишӣ аз ҷумла мавзеъҳои махсуси таълимӣ, синфхонаҳо, китобхона, хонаи фарҳангӣ, майдончаҳои таълимӣ, нуқтаҳои махсуси бозомӯзӣ дар шароити дашту саҳро, омӯзиши техникаву таҷҳизоти соҳавӣ тариқи назариявию амалӣ ва дигар масоили таълимӣ дар сатҳи зарурӣ ташкилу ба роҳ монда шудааст. қобил ба ёдоварист ки бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва вазорати мудофиаи мамлакат тамоми қисмҳои ҳарбии қувваҳои ҳарбии мудофиаи зидди ҳавоӣ бо тамоми шароити омӯзишӣ аз қабили нуқтаҳои мавзеъҳои таълимӣ, синфхонаҳои таълимӣ, китобхонаҳо ва нуқтаҳои махсус дар шароити кӯҳсор таъсис дода шуда, ҳайати шахсии ин қушун малакаи касбии худро доимӣ сайқал менамоянд. дар воқеъ бунёди чунин мавзеъҳои таълимӣ ба сайқали донишу малакаи ҳайати шахсии ин нави қушун мусоидат менамояд. соли 2010 фурудгоҳи низомии қувваҳои ҳарбии ҳавоӣ дар ноҳияи рӯдакӣ бо тарҳу усулҳои наву замонавӣ ва меъёрҳои пешқадами ҳозиразамони ҳарбӣ навсозӣ гардида мавриди истифода қарор гирифт. фурудгоҳи низомии қувваҳои ҳарбии ҳавоии вазорати мудофиа бо дастгоҳу лавозимоти муосири ҳавонавардиву навигатсионӣ ва дигар технологияҳо муҷаҳҳаз буда, он бузургтарин майдони ҳавоӣ дар Осиёи марказӣ ба шумор меравад, чунки дарозии хати парвоз ва нишасти он ба 3200 метр баробар аст. фурудгоҳи мазкур тавре мустаҳкам шудааст ки метавонад ҳама намуди ҳавопаймоҳои дар ҷаҳон мавҷударо бе ягон мамоният қабул намояд. дар фурудгоҳ ҳамзамон як бинои муҷаҳҳази таълимӣ бунёд шудааст ки барои боз ҳам дар сатҳи баланд такмил додани донишу маҳорат ва омода сохтани мутахассисони ҷавони ҳавонавард хидмат мекунад. бояд ёдовар гардид ки ҷиҳати омода намудани кадрҳои баландихтисос саҳми донишкадаи ҳарбии вазорати мудофиа ниҳоят назаррас аст. соли 2008 якумин хатм карданагои ин донишкадаи ҳарбӣ дар самти қувваҳои ҳарбии ҳавоӣ мутахассисон омода карда шуда ба қисмҳои ҳарбии қувваҳои ҳарбии мудофиаи зидди ҳавоӣ шомил карда шуданд. ҳамзамон дар доираи ҳамкориҳои ҳарбии байналмилали ҳарбии техникӣ мутахассисони ин нави қушун дар хориҷи кишвар омода мегарданд.
имрӯз қувваҳои ҳарбии ҳавои мудофиаи зиддиҳавоӣ дорои мутахассисони зиёди касбӣ мебошад, ки имрӯз баҳри дар амал татбиқ намудани фаъолияти хизматӣ тамоми кӯшиши худро равона намуда истодаанд. ёдовар намудан зарур аст, ки имрӯз дар қувваҳои ҳарбии мудофиаи зиддиҳавоӣ мутахассисони баландтаҷриба фаъолият менамоянд, ки дар омода намудани мутахассиси ҷавон дар самти сайқал намудани маҳорати касбӣ доимӣ кӯшиш намуда саҳми худро мегузоранд. аслан дар ҳайати қувваҳои ҳарбии ҳавоии Тоҷикистон навъҳои мухталифи ҳавопаймоҳои ҳарбӣ ва чархболҳои ҷангиву нақлиётӣ амал мекунанд, ки ҳамаи онҳо дар ҳолати хуби омодагӣ қарор дошта ба мутахассисони соҳибтаҷриба таъминанд. дар ин замина барои баландбардоштани омодагии ҷангии қувваҳои ҳарбии ҳавоӣ ва мудофиаи зидди ҳавоӣ ҳайати шахсии он бо истифода аз авиатсияи ҷангӣ дар ҳама машқҳои васеъи низомӣ, ки дар дохили кишвар бо ҷалби низомиёни қувваҳои мусаллаҳи Тоҷикистону дигар давлатҳо доир мегарданд, ширкати фаъолона намуда доимо аз худ маҳорати баланди касбӣ нишон медиҳанд. қувваҳои ҳарбии ҳавоӣ ва мудофиаи зидди ҳавоии кишвар ба мисоли артиши миллӣ имрӯз чун як ҷавони 28-сола қавию устувор буда дар баробари ҳар гуна зуҳуроти номатлуб истодгарӣ карда метавонад ва ба ҳар душмани амнияти фазои мамлакат ҷавоби сазовор хоҳад дод, то дигарбора касеву чизе ба ободии ин меҳан бо чашми каҷ назар нанамояд. таҷрибаи ҷангҳои ҷаҳонӣ нишон доданд, ки нерӯҳои қувваҳои ҳарбии ҳавоӣ ва мудофиаи зидди ҳавоӣ қодиранд баҳри зада гардондани ҳамлаи душман аз ҳаво ва таъмини фазои ҳавоии кишвар доимӣ саҳми худро гузоранд. имрӯз дар қувваҳои ҳарбии ҳавои мудофиаи зидди ҳавоӣ фаъолияти техникаҳои авиатсионӣ назаррас мебошад. қайд намудан зарур аст, ки қувваҳои ҳарбии ҳавоӣ ва мудофиаи зидди ҳавоӣ дар баробари дигар навъи қувваҳои мусаллаҳ бо назардошти хусусияти таъинотӣ саҳми назараи худро дорад. қувваҳои ҳарбии ҳавоӣ ва мудофиаи зидди ҳавоии кишвар бо назардошти хусусияти таъинотӣ нисбат ба дигар навъи қувваҳои мусаллаҳ аҳамияти худро дорад. яъне ки қувваҳои ҳарбии ҳавоӣ техникаи авиатсиони қувваҳои ҳарбии ҳавоӣ дар тамоми амалиётҳои ҷангӣ, дар машқҳои таълимӣ, баҳри сари вақт расондани силоҳи ҳарбӣ, маводи хӯрока, маводҳои дигари ҳарбӣ саҳм мегузорад. фармондеҳии қувваҳои ҳарбии ҳавоӣ ва мудофиаи зидди ҳавоӣ бо дастгирии асосгулоҳи сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон ва роҳбарияти вазорати мудофиа кӯшиш ба харҷ медиҳад, ки баҳри боз ҳам беҳтар намудани шароити хизматӣ, такмил намудани маҳорати касбии ҳавонавардон, инчунин дар сатҳи баланд омода намудани мутахассисони хушун тамоми саъи хушро равона намоянд. дар воқеъ хизмат намудан ба модар ватан вазифаи ҷонии ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. аз ин рӯ ҳар як шаҳрванди бонангу номуси миллатро зарур аст, ки қабл аз ҳама дар мадди назараш андешаи ободиву осоиштагӣ ва таҳкими истиқлолу ваҳдати миллиро дошта бошад, чунки инҳо неъматҳоянд, ки маҳз дар заминаи он тамоми орзую мақсадҳои неки инсонӣ амалӣ гардида шахс баҳри худу атрофиён зиндагии шоистаеро созмон хоҳад дод. бо сарфарозӣ метавон гуфт, ки имрӯз ҷавонон дар сафи қувваҳои ҳарбии ҳавоӣ ва мудофиаи зидди ҳавоии кишвар сарбаландона адои хизмати модар ватан карда истода, саҳми худро дар татбиқи сиёсати давлатӣ дар самти амнияти сартосарӣ, сулҳу субот, оромии фазои кишвар ва ваҳдати миллӣ гузошта истоданд. имрӯз аз чеҳраи ҳар як сарбози ватан эҳсос мегардад, ки онҳо дар дифои марзубуми аҷдодӣ, ҳимояи манфиатҳои миллӣ ва қиматтар аз ҳама амнияти сартосарӣ ҷавонмардона хизмат намуда баҳри оромии фазо ва ваҳдати миллии кишвар ҷони худро дареғ нахоҳанд дошт.